Салом алейкум, бародарои азиз, касоне ки мана тамошо карда истодаед. Хуб, ин дарси аввалини ман дар бораи барномасозӣ дар забони Android Studio мебошад, яъне ин ки аниқтараш программа сохтан барои телефонҳои смартфонҳо, телефонҳои Android. Хуб, барои хотири ин корро сар кардан, яъне ин барои хотире ки дар телефонҳои Android программа созем, мо бояд ба программаи Android Studio-ро дошта бошем дар компютер. Ин программаи Android Studio чӣ хел дастрас мекунем? Программаи Android Studio-ро дар интернет мана ҳамин скачать Android Studio нависед, сатр поисковый сатранда меброяд, инҷанда download Android Studio меброяд. Инҷанда сайти developer.android.com ай даромада дар ҳамин сайт, мана ин сайтанда инҷа последний версияш 871 мегабайт даромада дар ҳамин ҷа download пахш кунед, скачать мешавад. Ман ина ҳозир скачать кардагӣ ҳаям, скачать намекунам. Сони ба ғайр аз Android Studio бо барои мо JDK дар кор. Мана скачать JDK мегӯяд. Ин JDK ба ширкати Oracle тааллуқ дорад, медрои сайти Oracle. Дар дигар сайтҳо ҳам ҳаянд, просто дубликат кардагианд. Мана softsalt.com дигар сайтҳоям даромада гирифта мешавад, бисёртараш фальшивиам гӯем. Хуб, мани сайти oracle.com медроед, мана хе страница кушода мешавад. Поинтераш фуроед, худаш гуфтагие Windows, Linux, App Store, macOS барои ҳамаи чиҳо гуфтагие. Хуб, мана Windows дар инҷа вешам интихоб мекунед чанд бита будагиша. Хуб, барои кадом Windows-ҳо дар коре, дар инҷа ҳама чиз гуфтагие, як бо ҳамту мебинед. Чизи дар коритон, мисол Windows 10 бошад, барои Windows 10 мегиред, 64 бита бошад барои 64 бита, 86 бита бошад барои 86 бита. Хуб, баъде ки ина скачать кардед, мана ин дета программаро, мана ин дета программаро ки скачать кардед, ҳардуша установка мекунед. Баъде ки ҳардуш установка шуд, хуб, и JDK значокаш намеброяд, не ки Android Studio значокаш дар рабочий столтон меброяд. Хуб, баъде ки дар рабочий стол баромад, открыть мекунед. Ин программаи Android Studio программаи камтар мушкил мебошад, яъне ин ки программаи бақувват мебошад. Чӣ хел фаҳмонам, ин программа вазмин мебошад. Барои хотири ба ин программа кор кардан ҳар чиз компютер намекушодаш. Компютери процессораш бақувват, видеокарташ бақувват, платформаш бақувват. Ба фикрам Intel ҳам мекушод, не ки Core i3, Core i5 бошад компютератон беҳтара, нағзтар кор мекунад. Хуб, функсияҳош бисёрам, барам мушкила, яъне ки суз загрузка мешавад, загрузкаш бисёр мешавад, компютератон бақувват набошад. Хуб, баъде ки Android Studio установка кардед, открытиш кардед, мана хе страница кушода мешавад. Ин страница асосан аз пунктҳои старт, открытие ҳам хеле пунктҳо иборат мебошад. Барои хотири программаи нав сохтан, мана Start a new Android Studio Project пахш мекунед. Хуб, мана Start a new Project Android Studio пахш мекунем. Мана хе страница кушода мешавад. Страницаи Select a Project Template. Хуб, дар инҷа Empty Activity интихоб мекунем, Next пахш мекунем. Ҳозир мана дида чӣ хел загрузка шуда. Компютер ба қувват набошад, қабулаш намекунад ина. Якуми чи, дуюм ин ки вақте компютери мо вақте ин установка мекунед, компютер бояд интернет қити ҳатман пайваст бошад. Бе интернет намешавад. То якум программаи сохтана бе интернет кор накунед. Хуб, мани сатри намешанда номи программае менависед. Мисол мана ман менависам ки lesson 1, мана дарси 1. Хуб, инҷа пакет name, мани ҷои программ CJK ё номи ширкататонро менависед, ё ин ки номи ягон сайтатонро. Ҳеҷ надошта бошед, хай ягон чиам номи худатонро ё ягон чиам менависед, мемонед. Save location айда инҷа. Инҷа ҷои сохранить мешавад, ҷое ки программатон, программаи lesson 1 сохранить мешавад. Хуб, мана диск S users, user, яъне ки администраторро медрояд, администратори корбара меёбад. Дар инҷа папкаи Android Studio Project ай. Дар ин папкаи Android Studio Project медрояд lesson 12 ай. Диша намедонам чӣ мондай. Хуб, мана lesson 1 ҳай. Мана ин хуб медорад, ҳамин программа ҳаминҷа сохранить мекунад дар папкаи Android Studio-да. Language дар инҷа language, яъне забонҳо мебошад. Хуб, дар даруни дута забон мавҷуд аст: забони Kotlin, забони Java. Бисёртар, асосан бисёри программаҳо забони Java қити месозанд. Хуб, мо ҳозир дар дарсҳои оянда забони Kotlin қити ҳам шинос мешавем. Хуб, мана мисол, ҳозир забони Java интихоб мекунем. Хуб, инҷанда минимум SDK ҳай. Минимум SDK-ш версияи Android интихоб мекунем, яъне ин ки ҳамин программаи шумо ба кадом телефонҳо асосан тааллуқ дорад гуфтагӣ. Мисол, программа, ҳозир ҳамин программа агар finish а пахш кунем, ин программаи мо барои телефонҳое ки андроидошон то 4 ҳай, яъне ки 4.1. Ҳар як телефони андроид настройки о телефон дроид ваяш навистагӣ версияи андроидаш. Хуб, ман инҷа поёнишанда 99,8. И чӣ маъно дорад? И гуфтание ки ҳамин программае ки ту дар ҳамин версия месозӣ, 99,8% телефонҳо қабулаш карда метавонад, яъне кор мекунад. Ҳангоми ина ба дигар версия омода, мана последний версияи телефонҳои андроид мумкин ҳамин топ 10 бошад. Мана 10 интихоб кунем агар, инҷа 8,2 мешавад, 8,2%. Як калом сабаб, ҳамон сабабе ки ҳозир ҳам ту дида буроед, ками телефонҳо ҳай ки версияҳошон 10 ҳай, ками телефонҳо ки ҳами версияи андроид 10 будагӣ. Хуб, пасташ монед, бо ниё кунед, мана чораш монед, 100% мешавад, любой телефон қабулаш мекунад, мегӯяд ҳамин телефонтра беҳтара. Хуб, мана 4.1 Jelly Bean аш мемонем, finish а пахш мекунем. Аз ин программаи аввалин мо мебошад. Просто дар телефонам ту Hello World, ёне ки салом олам чоп мекунад. Хуб, мана чӣ хеле диди истодед, программа камтар загрузка ш бисёр. Программа беҳад бақувват, ҳар чӣ хел компютер намебардорад ина. Хуб, баъде ки ин ки finish а пахш кардем, мана хе страница кушода мешавад, Tip of the Day. И чӣ гуфта гап? Мана инҷа бинед, загрузка шудаи, то ҳамин загрузка шудана мана хе подсказка ҳо метиҳад. Мисол, агар шумо ҳамин англисия фаҳмед, ҳаминҷа хонда бировед, и уже фаҳмондагие, фаҳмонсодае ки чӣ кор бояд кунем. Next tip пахш кунед, бо дигар роҳша мефаҳмонад, бо пахш кунед, бо дигар чиҳоя, просто подсказка фаҳмонда мегирад. Хуб, иқа заруре нест барои мо, аввалаш ки англисия намефаҳмем. Забони англисӣ, русия ҳатман донистан ту дар коре ки беҳад бисёр дар кор мешавад, хусусан англисӣ. Хуб, Gradle build. Агар ҳамин то якум боре программа мекушоед, компютери шумо интернет пайваст бошад, download Gradle нависта мешавад, яъне ки Gradle ба миқдори 138 мегабайтай дар интернет скачать мекунад Gradle ша худаш автоматически. Ҳозир ин Gradle config project навистагиак ве ма Gradle ома скачать кардагиам, барои ҳамон хе гуфтода. Агар якум боре ки программае сохтсода бошед, якум боре программае сохтсода бошед, компютерто интернетам пайваст набошад, ҳам хеле loading, loading гуфта, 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 гуфта мерада, аломати хитоб мебарорад, яъне ки Gradle ша скачать намекунад. Ҳатман бояд якумин бор интернеттон, компютертон интернет пайваст бошад, интернет скорость и нағз бошад, не ки ҳар чӣ хел интернет хади скачать намекунад ин. Хуб, мана process running, мана инҷа пахш мекунед, Gradle уже скачать шуда мегирад. Ин ма фақат загрузка шуда дар платформаи компютеранда мемонед, ягон ним соат пас ҳамуна скачать мекунад Gradle, ки ҳатман компютертон интернет қати пайваст бошад. Ва ин ма скачать кардагия, ха, интернет қатиам пайвастам, не ки ҳозир бе интернет ҳам ҳамин кор мекунад. Мана ман интернет мекушам, бе интернет ҳамин программа кор мекунад. Фақат якум бор барои хотири Gradle скачать кардан компютертон интернет хеле пайваст бидонаш дар кора. Мана идея загрузка чи хеле бисёра, барои хотири он ки и гуфтам ки ҳозир программа беҳад программаи вазмина, яъне бақувват, функсияҳош бисёрам. Мана инҷо бинед, ганда функсияҳош бисёрам, беҳад программаи хуба ине ки бисёр ҷо ба кор қабул кард шуда андроид разработчик ора, андроид разработчик ойликаш беҳад ойлики хуба. Ҳаракат кунед, чия ёд гиред. Хуб, мана ҳозир камтар пас кушода мешавад, омода, омода, бо мана хел мегӯд. Мана, чӣ хеле дидӣ, соид ҳами кушода шуд. Мана, Hello World ба таври автоматӣ худаш навист. Хуб, мана ин якумин бора мекушоедаш, дизайнераш мана ин хелай, мана ин хел ҷойгир шудагиай. Мана ин оинаи тарафи дасти ростангиш, чӣ хел гӯям, дар ҳамин фақат элементҳоша вай мекунад. Ҳозир дар инҷа button мемонем, image мемонем. Деи оинаи тарафи дасти ростангиш барои нишон додани ҳамино мебошад. Мана оинаи тарафи дасти чапангиш, яъне оинаи сафед, дар телефонтон чӣ хел инъикос мешавад, мегӯяд. Ҳамин программа шаклаш дар телефон чӣ хел мебурад, ҳамоно мегӯяд. Хуб, беҳтараш фақат дизайнаша монед беҳтар. Мана хел. Хуб, мана ҳозир Hello World чоп кардагиай. Як чизи мана тарафанда неоли, мана тарафанда объектоша, layout, text, common, бисёри чиёро метавонед даромада дар ҳамин и ба монанди вай Visual Studio, агар Visual Studio хондагӣ бошед, ҳамон қитим монандӣ дорад я. Хуб, ман инҷаш мегузорем сатри код. Мана ҳамин якта объекте, ки дар инҷа Hello World буромдагиай, дар инҷа манамеқе вай дорад, код дорад. Барои хотири як Hello World чоп кардан манами код навистан дар кора. И як нағзиш дар ине, ки программая, мисол, ҳамин кнопкаи button ҳам қапида оварда инҷа мондед, худаш автоматически кодаши нависта бурафтан мегирад. Ҳозир ҳамин топ агар сатри кодаш бигузорем, уже кнопкаи button сохтагиай. Мана, автоматически худаш кодаши навист. Ҳамин удалить кунем, кнопкаи button удалить мешавад. Мана, кнопкаи button нестай. Хуб, мана ин сатри тарафи чапангиш ҳами папкое ки ҳами папкое ки информатсияи программа сохранить мешаванд, дар даруни мана ин папкҳо сохранить мешаванд ҳамаи информатсия. Асосан даруни папкаи res, layout, activity main и главный информатсия дар даруни мана ин чӣ меистанд, ҳамаи чиё. Хуб, инҷа ҳае ки бо Java, мана папкаи Java, programs, tjk lesson 1, мани main activity. Мана ҳозир ман инҷанда агар шакли зоҳирии программа бошад, мисол, чӣ хел гӯям, инҷа скелеташ бошад, ман ина ҷонаш ба ҳисоб меравад. Мисол, дар инҷа кнопка вай мекунем, бо чи дар инҷа checkbox вай мекунем, radio button мемонем. Барои хотири инҳо қатъи кор кардан, яъне ин ки ҳозир агар ҳамина запустить кунем, фақат шакли зоҳириёшон пайдо мешавад. Барои хотире ки ҳамино, мисол, ина пахш, птичка, галочка монем, кнопка пахш кунем, ягон кор иҷро шавад, ҳамаша да через ID-ш да ба файли main activity ба ҷеғ зада, кодаша нависта, через ҳамин ба кор омодашон мекунем. Яъне ки ҳангоми кнопка пахш кардан кор кунад, кодаша дар Java дар main activity менависем. Хуб, аки як чизи муҳими дига ҳай дар и программаи Android Studio, яъне ки чӣ хел запустить кардан дар телефонҳо, яъне ки санҷидан ин программае, ки кор мекунад ё не, ё ба кадом шакл кор карда истодааст. Дар ин ҷае ки Android Virtual Device Manager ай. Барои хотири ин хелам созем, яъне чӣ хел фаҳм, агар ин Android Virtual Device Manager созед дар компютер, як идея как телефон борин месозад, ҳамин худи компютер хати ваяш мекунем, проверкаш кардан метавонем. Бо як роҳи дигаша, ман инҷа хати ман инашанда через кабел обычный телефони дастонангӣ, ман хе телефон хати дар ҳамин телефони живой проверкаш мекунем. Хуб, барои хотири ба телефони живой проверка кардан якта кабел дар кора. Ман ба телефони худам хуш кунам, якта кабел дар кора ва интернет дар кора. Якум боре ки вай мекунед, ами Gradle ҳам дар телефон, ҳам дар Gradle драйвер, ҳам дар телефон, ҳам дар компютер, драйверҳои худи ҳамун телефонтон, марки телефонтонро мебинед, чӣ хел маркаи телефон, драйверҳои ҳамун марки телефонтонро скачать карда мегиред. Баъди скачать кардан, нигоҳ кунед, ҳозир ман драйверҳои телефонро скачать кардам, дар инҷо номи телефонам мебурод. Мана, Huawei Aum L41 буромад, номи телефони худам. Агар дар ҳолате ки драйверош скачать кардагӣ набошанд, инҷанда намебурад, no device нависта мегирад. Хуб, YouTube поиск кунед, драйвер для ҳам хеле телефон гуфта, яъне номи телефони худатон нависед, драйвер для телефони Samsung, мисол Redmi, Huawei чи гуфта поиск кунед, дар YouTube информатсияш ҳаянд, дар YouTube чӣ хел мекунад, аввал гирифта бинед. Хуб, ман ин бубу мегузарем. Хай, сатри кодаша фаҳмондам, инҷа сатри кодаш меистад, ман инҷа main activity, хай, иншам фаҳмондам. Инҷанда барои хотири и якум дарсозӣ чоп кунем, яъне ин ки як бор проверкаш кунем, бинем ҳамин дар телефон меброяд ё не. Ҳозир дар телефон агар ҳамин чоп запустить кунам, ҳозир дар телефони худам меброяд lesson 1 е, дарси 1 гуфтагӣ. Инҷанда хай экрани калону хурд мекунем, бо иншанда хай пикселҳои худи экрана муайян мекунад, инҷа горизонтальный, вертикальныйша муайян мекунад. Хуб, хай, и дарси имрӯзии мо буд. Як бор и программа запустить кунем, бинем чӣ хел запуститаш мекунад. Бо дарсҳои оянда хай як бор virtual device ҳам хай беҳозир як бор созамаш, агар шавад, не ки ман боварӣ надорам компютерам қабулаш мекунад ё не. Барои хотири virtual device сохтан, virtual device асосан чӣ хел фаҳмонам, компютер худаш и программа худаш як ҷое занят кардига, ҳол бо virtual device созем, бояд таи зам мешавад, яъне ин ки бояд ҷои дигарро занят мекунад. Беҳтараш ҳамин через кабел телефон қатӣ истифода баред беҳтара, яъне ин ки программа ба ҳузур кор мекунад. И Android virtual device як сарборие гӯем барои ҳамин программа. Хуб, ман як бор месозамаш, не ки ман боварӣ надорам дар компютери худам кор мекарда бошад. Мана create virtual device пахш мекунем. Ҳозир create virtual device ки пахш кардем, дар инҷа мебурояд пикселҳои телефон, кадом намуди телефон ва дар корае гуфтагӣ. Хуб, мана Pixel 2 пахш интихоб мекунем, мисол, мани next пахш мекунем. Next ки пахш, хуб, system image ки омад, x86 image пахш мекунем, инҷа next мебурояд. Next пахш мекунем. Хуб, дар инҷа номи телефонро навис гуфтада, AVD name. Ман мисол менависам ки номи телефони худам Honor 7S. Хуб, инҷанда пикселаша, пикселаша хай метавонем алиш кунем ба дигар телефонҳо. Хай, ҳозир ҳамин нормальный 1080 ба 1920. Хуб, мана мани Galaxy Nexus мона, ок, маркаи телефон буда онҷа. Инҷа версияи Android, версияи Android стандарти худаш интихоб мекунад, не ки версияи ҳамун Galaxy Nexus 4.03 ки буд, ҳамонро интихоб кард. Хуб, инҷа хай дар дигар ҷо мекунем, интихобаш мекунем. Хуб, finish пахш мекунем. Ҳозир ҳам хеле якта телефони отдельно месозад гӯем. Ин як камтар ё ҳозир ина месозем, ё 2 гиг ё 5 гиги компютер боз зам мешавад дар болои мани программа. Барои хотири ҳамин ман гуфтам ки якта кабел обычный телефон бошад беҳтара, чем ина сохтан. Ман як бор инам сохтанаш ёд дутиям, компютератон ки бақувват бошад, мумкин бардорад. Барои хотири ба ин программа кор кардан асосан ҳамин компютери домашний бошад, домашний бақувват, не ки платформааш нормальный бошад. Хуб, ҳамин гиред, мисол, 1000 сомонанда, хай, 1000 не ку, 200, 300, 200 то 500 сомона нормальный бақувваташ кардан мешавад. Любой центри компютерхонаон равед, то 500 сомона компютери домашнийро нормальный бақувват мекунед. Мана чӣ хеле дида истодаед, Honor 7 ҳамин телефон сохт. Мана 2,5 гиги компютерро уже занят кард, болои программа бо 2,5 гиги дига зам шуд. Хуб, иша пахш кунем, агар ҳамин телефон Honor 7 Galaxy Nexus ҳозир загрузить мекунад. Барои мо ҳеҷ чизе дар кор нест, загрузиташ намекунем. Яке инҷа медроем, уже дар инҷа буромад Honor 7. Honor 7 интихоб мекунем. Honor 7 интихоб кардем, яъне старт пахш мекунем, тугмачи play пахш мекунем. Инҷа худаш мебарад starting AVD Manager, яъне ки ҳамин Honor 7 AVD Manager Galaxy Nexus открыть кард сода. Инҷа Gradle build running, Gradle-оша зам кард сода. Ҳозир открытиш мекунад. Инҷа камтар загрузиташ бисёр мешавад, чем телефони дастӣ. Телефони дастӣ кушоед беҳтар аст. Инҷо загрузит кард сода. Хуб, мана Gradle-оша 12 секунд загрузит кард, бо хай дар инҷа дигар настройкиҳоша ҳами вая загрузит карда нашуда ҳар кора. Чем ҳамту отдельный кабел телефон қатӣ, ин камтар загрузиташ бисёр аст. Ҳозир худо хоҳад мешавад. Мана чӣ хеле ки дида истодаед, мани AVD Manager кушода шуд, телефони отдельный телефон, обычный телефон ин. Мани телефони Galaxy Nexus. Программаро мо метавонем бо воситаи мани телефон, яъне ки проверка кунем. Ҳозир мефаҳмем ки чӣ ба кор накард содааст программа мо. На яву старташ кунем, чото набурон содаиде. И ваяш ҳамин гандагӣ дорад. И SDK гуфт сода, барои хотири SDK ваён кардан дар кора. Ҳозир мефаҳмемаш SDK-ш дар куҷоай. Хуб, як бор загрузиташ кунем, шавад, хуб нашавад, ман через ин вай кардан мегирам. Через обычный телефон кабел қити загрузит кардан мегирам ҳамона. Аҷаб AVD Manager кушода шавад, бинем ин доф агар бозам нашавад, хай ман обычный телефон қити мекунем, бо ман мебинам ин чӣ ба загрузит нашисодай. Хай ёфта бо мефаҳмонам то нишон то метиҳам. Як бори Gradle-оша загрузит кунад. Хуби, короче, AVD Manager дар компютери худи ман кор накард. Мана биромад, кушода шуд, не ки программа старт накард, загрузит накард. И SDK-ша интернет загрузит кардан дар кора. Мана инҷа install file older SDK retry гуфт шуда, ҳамин SDK-ша загрузит кардан натонист. Хуб, мо ҳозир ин программа дар обычный ҳамин телефони дастам ваяш мекунам, проверкаш мекунам ки hello world. Хай ина бе як hello world матнаша тағйир медиҳем. Матнаша мисол менависем ки мани кодашанда менависем ки матнаша hello world не hello. Мана дида программа камтар суст кор мекунад, тем более болош ба AVD Manager худо зам кардем. Hello programs. Ки хуб, мана ман ин ки сохтем, ҳозир мебинем инҷа дигар шудагия. Ин телефонда хосиятҳоша, хосиятҳои мани текст. Мо метавонем хосиятҳои ин текст ҳама дар инҷа тағйир диҳем, ҳама дар мани инҷа. Мана хе аломати хитоб бурод агар ин чӣ гуфтани гапай, яъне барои хотири аломати хитоб гум кардан, ман инҷанда ва сатри текст, ман ин сатри текст медроем. Ман инҷа плюса пахш мекунем, string value, string value инҷа менависем, мисол текст Name, яъне ки номи ҳамин текст, textbox 1. Мана инҷанда менависем баша programs ки мана дар чем дар код иваз кардан, дар инҷа иваз кунем беҳтар аст. Мана нависем, хай аломати ошибкаш гум шуд. Барои хотири текста калонтар кардан инҷанда хосияти text size аст. Яъне поисковый сатр дорад, поисковый сатрро нависед, худаш тез меёбад. Мисол size нависед, худаш ёфта метиҳад. Мана size, text size-аш медроем, яъне size-ш калон мекунем. Мана мисол 30 пиксел, CSP кунем. CSP кунем. Бо инҷанда ҳай ки text color барои рангаш иваз кардан. Мана text color. Мана буромад text color. Text color анда хуб рангаш дига мекунем. Мана рангаш дига шуд. Хуб инҷа хосиятҳош бисёрам, беҳад бисёр хосият дорад. Мана инҷа метавонед жирниш кунед бо хуб инҷа хеле намуди шрифташ бисёр хосиятҳо дорад. Ин ҳангоми кор кардан ино бо шинос мешавем. Хуб мани вай буромад навиштаҷот, хай хосиятҳоша дар ман инҷа иваз мекунем. Як бо программа дар телефон старт карда месанҷем, бинем чӣ хеле меброяд, бинем кор мекунад ё не дар худи телефон. Оли Android Virtual Device Manager хати набуромад. Инҷанда медроем, худи телефона кабел хати интихоб мекунем. Мана Huawei Ayum L41 интихоб кардем. Мани папкаи ози рестарт буромад. Ман як бо ин программаро аз бас ки загрузит кардам, бараму рестарт буромдагиай. Ҳозир мана рестартро пахш кунам, дар телефонам меброяд. Ҳозир загрузка шуда, бояд чопаш кунад. Мана чӣ хеле дисода дар телефон уже загрузит кард. Телефонанда буромад, мани программ TJK навистагии худамон. Хуб, мани дохили программа дороем, мани lesson 1, мани программа ай. Хай медроем дар программа, мани чопаш кард. Хуб, бародаро, ин буд дарси имрӯзии мо дар бораи барномасозӣ дар системаи оператсионии Android. Системаи оператсионии Android Studio. Хай ҳозираш хай то дарсҳои оянда. Хуб, дар дарси оянда бо дигар намуди программаҳои оста-оста сохта ёд мегирем. Хуб, яъне кодаш мегузарем бо хосиятҳо. Инҷа бисёр хосиятҳо дорад. Ҳамеша худо хоҳад дар дарсҳои оянда меомӯзем. Ҳамеша забони Kotlin, дигар чизҳоя иншоаллоҳ меомӯзем. То давоми як моҳ, ҳамин як сола ҳаракат мекунам ҳамин чиза ҳамеша ба шумо ёд диҳам. Хуб, бародаро, ҳамин сайти моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, тугмаи зангуларо ҳатман пахш кунед, ба ёру дӯстонтон равона кунед. Хайр, дар паноҳи Худо бошед.